салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. имрӯз мо чанд хабари тоза дорем ки бояд муҳокима кунем. ҷони футбол ҳамеша тағйир меёбад ва мо дар бораи рӯйдодҳои муҳим, трансферҳо ва бозиҳои наздик суҳбат мекунем ки метавонанд ба мавсим таъсир расонанд. Ба ҳар ҳол, агар шумо на танҳо мехоҳед хабарҳоро шунавед, балки мехоҳед бозиҳои беҳтаринро дар сифати хуб тамошо кунед ва онҳоро бо дигар мухлисон муҳокима намоед, пас ман телеграм канал дорам. Дар он ҷо мо бозиҳоро мустақиман тамошо мекунем, фикрҳоямонро шарҳ медиҳем ва аз футбол якҷоя лаззат мебарем. Агар мехоҳед ҳамроҳи дигар мухлисон муҳокима кунед ва ҳамеша дар ҷараёни рӯйдодҳои футбол бошед, шумо медонед ки дар куҷо моро пайдо кунед. ссилкаи телеграм канал дар комментарияи ин видео. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. Пауло Дибала боз ҷароҳат гирифт. Дар бозии Лигаи Аврупо муқобили Порту ӯ дар дақиқаи 20 аз Алан Варела зарбаи сахт ба зону гирифт. Вай кӯшиш кард ки бозиро идома диҳад, вале дар дақиқаи 40 маҷбур шуд ки майдонро тарк кунад. ин аллакай ҷароҳати 13-уми ӯ дар 3 соле ки дар Рома бозӣ мекунад ва ин танҳо ҷароҳатҳои ҷиддиянд. агар хастагии мушакӣ ва осеби майдаҳои дигарро ҳисоб кунем, шуморааш бозам бештар мешавад. вале новобаста аз ин Дибала натиҷа медиҳад. дар 74 бозӣ 31 гол задааст ва 17 партофти головар кардааст. аммо суоли асосӣ ин аст: оё метавон ба бозингаре ки ҳамеша ҷароҳат мегирад такя кард? Ювентус дар вақташ қарор кард ки ба ӯ шартномаи калон надиҳад, чун мефаҳмид ки ба сатҳи беҳтарини худ баргаштанаш мушкил аст. аз як тараф ӯ бозингари хеле боистеъдод аст ва барои даста натиҷа меорад. аз тарафи дигар ӯ ҳамеша бояд эҳтиёткорона истифода шавад, зеро бори зиёди бозӣ метавонад ба саломатии ӯ зарар расонад. баъзеҳо ӯро хурсталӣ меноманд, аммо агар ба бозингарони дигар, масалан Влахович назар кунем, мебинем ки ҳатто ӯ ки ҷароҳат намегирад, дар 3 соли охир нишондиҳандаҳои беҳтар надорад. инҷо саволи асосӣ ба тиби Рома меравад. чаро онҳо нақшаи махсуси истифодаи Дибаларо надоранд? ҳатто онҳое ки танҳо дар фентези футбол бозӣ мекунанд, яъне FIFA ё ин ки PES, медонанд ки ӯ наметавонад ҳар 3 рӯз бозӣ кунад. пас чаро даста ӯро аз ҳад зиёд истифода мебарад? боз як ҷароҳати Дибала. Нафаҳмидем ки кӣ бештар ғамгин шуд, худи ӯ, мухлисони Рома ё онҳое ки умедвор буданд ки ниҳоят ӯ мавсимро беосеб паси сар мекунад. дар 3 сол 13 ҷароҳат. ин дигар тасодуф нест, ин як мушкилии доимист. ҳамзамон ӯ боз ҳам омори хуб нишон медиҳад: 31 гол ва 17 асист дар Рома. аммо масъала ин нест ки ӯ чӣ қадар хуб аст, масъала он аст ки ӯ наметавонад мунтазам бозӣ кунад. Ювентус дар вақташ намехост ба ӯ шартномаи калон диҳад, зеро онҳо медонистанд ки ӯ дигар ба сатҳи пешина баргашта наметавонад. ҳамин чизро метавон дар бораи Киеза низ гуфт. инҳо бозингарони боистеъдоданд, аммо баданашон дигар ба сатҳи баланди футбол топ намеорад. аммо дар ин ҷо танҳо Дибала айбдор нест. тайбони Рома дар куҷоянд? ҳама медонанд ки ӯ наметавонад ҳар 3 рӯз бозӣ кунад, вале ӯро бозам зиёд истифода мебаранд. ин беаҳамиятӣ аст ё онҳо ягон нақша надоранд? ва боз як чиз, вақте ки мегӯянд ки Дибала хрусталӣ аст, хуб мебуд ки ба Влахович назар кунем. ӯ солим аст, вақти бештар бозӣ мекунад, вале омору голу асистояш он қадар хуб нест. пас шояд мушкилӣ танҳо дар ҷароҳатҳо нест, балки дар он аст ки ҳатто бо чунин шароит Дибала ҳоло ҳам аз бисёриҳо беҳтар бозӣ мекунад. дар чемпионати Арабистони Саудӣ ду рӯйдоди муҳим шуд. Криштиану Роналдо натавонист гол занад ва силсилаи голҳояш қатъ шуд, аммо Ҷон Дуран бозам дурахшид. ӯ дубли дуюмашро пайи ҳам ба қайд гирифт. Роналдо дар 5 бозии охир пайи ҳам гол мезад, 7 гол зад, вале ин дафъа дар 76 дақиқае ки дар майдон буд натавонист ҳадафро ёбад. танҳо як зарба зад ки онро ҳимоятгарон бастанд, вале Ал-Наср ба ҳар ҳол дар бозӣ пешсаф буд. дар ҳамин ҳол ҳамлагари дигари даста Ҷон Дуран бори дигар худро нишон дод. ин бозингари 21-солаи Колумбӣ ки Ал-Наср ӯро аз Астон Вилла бо маблағи 77 миллион евро харид, дар ду бозии чемпионат 4 гол задааст. дар даври гузашта ӯ дубл кард ва акнун боз ҳамон корро такрор намуд. вале муҳим он аст ки дар Аврупо ӯ ҳатто дар ҳайати асосӣ набуд. дар Англия ӯ бештар ҳамчун бозингари ивазкунанда буд, аммо дар Саудӣ ба ситора табдил ёфтааст. акнун ӯ бештар бозӣ мекунад ва аз фурсатҳояш хуб истифода бурда барои Ал-Наср муҳим шудааст. ҳамин аст сатҳи чемпионати Саудӣ. Бозингаре ки дар Астон Вилла ҳатто ҷои асосӣ надошт, ба ин ҷо омад ва дубл паси дубл мезанад. албатта бояд фаҳмид ки ин як бозингари эҳтиётии хеле хуб аст. дар Англия ҳам дар вақти каме ки дар майдон буд, қариб 10 гол зада буд. аммо саволи асосӣ: оё чемпионати Саудӣ хеле заиф аст ё ин бозингар дар муҳити нав беҳтар мешавад? ман фикр мекунам ки ҳақиқат дар
миёна аст. Лигаи Саудӣ бешубҳа аз чемпионатҳои беҳтарини Аврупо сустар аст, вале на он қадар ки онро ба осонӣ рад кунем. Агар истеъдод дошта бошӣ ва ба ту шароити хуб фароҳам оранд, дар ин ҷо гол задан осонтар мешавад. Ин бозингар ки чанде пеш дар Англия эҳтиётӣ буд, ҳоло метавонад ба Ал-Наср аввалин ҷоизаашро биёрад. Ӯ танҳо оғоз кардааст, аммо таъсири ӯ ба даста рӯз аз рӯз зиёд мешавад. Антони баъд аз рафтани худ аз Манчестер Юнайтед дубора гол мезанад. Вингере ки дар Англия худро гум карда буд, акнун дар Бетис бозии хуб нишон медиҳад. Дар бозии Лигаи Конференсия муқобили Гент ӯ дар дақиқаи 47 гол зад. Ин аллакай дуввумин голи ӯ барои дастаи наваш мебошад. Барои муқоиса дар тамоми мавсими худ бо МЮ ӯ ҳамагӣ 1 гол зад ва он ҳам дар ҷоми Лигаи Англия. Дар Испания бошад ҳамагӣ 3 бозӣ гузарониду аллакай 2 гол ба даст овард. Ин боз як саволи кӯҳнаро ба миён меорад. Чаро бозингарон дар Манчестер Юнайтед худро гум мекунанд? Қиссаи Антони ягона нест. Қаблан Ди Мария, Санчо, Лукаку, Погба ва боз бисёри дигарон ба МЮ омада буданд, вале натавонистанд ки беҳтарин бозии худро нишон диҳанд. Манчестер Юнайтед кайҳо боз ба ҷои рушд додани бозингарон ба қабристони истеъдодҳо табдил ёфтааст. Аммо оё ин голҳои Антони нишонаи пешрафти ӯ ҳастанд ё танҳо як давраи кӯтоҳи хубест ки бо шароити осонтар таъмин шудааст? Чун сатҳи рақобат, суръати бозӣ ва фишори мухлисон дар Бетис ва Ла Лига ба ҳеҷ ваҷҳ бо АПЛ муқоиса намешавад. Хуб, Антони аллакай 2 гол дар Бетис зад, бештар аз он чи ки дар тамоми мавсим бо Манчестер Юнайтед кард. Оё ин маънои онро дорад ки ӯ якбора беҳтар шудааст? Ман фикр намекунам. Пеш аз ҳама фарқи сатҳро бояд ба назар гирифт. Бозӣ дар Ла Лига бахусус дар дастаи мисли Бетис бо Англия комилан фарқ мекунад. Дар ин ҷо фишор камтар аст, бозӣ чандон пуршиддат нест ва рақобати дохилии даста низ ба мисли МЮ сахт нест. Дар Англия аз ӯ интизориҳои калон доштанд, тамоми муҳит бар ӯ таъсир мерасонад. Дар Бетис бошад, касе аз ӯ суперҳунар намехоҳад, ӯ танҳо аз бозӣ лаззат мебарад. Албатта ин ба ӯ кӯмак мекунад ки боварӣ ба худ пайдо кунад ва шояд формаи хубашро баргардонад. Вале оё ин маънои онро дорад ки ӯ дар ҳақиқат бозингари беҳтар мешавад? Ман то ҳол ба ин боварӣ надорам. Барои ман ин танҳо як истироҳати кӯтоҳ аз мушкилоти АПЛ аст. Бале, шояд ӯ чанд голи дигар ҳам занад, эҳтимолан арзишаш дар бозор каме боло равад, вале вақте ки ӯ дубора ба МЮ баргардад, боз ҳамон мушкилот боқӣ мемонад. Оё ин воқеан як оғози нав аст ё танҳо як давраи сабуктар пеш аз бозгашт ба мушкилоти асосӣ? Луис Диас эҳтимолан тобистони имсол Ливерпулро тарк мекунад. Мураббии нави даста Арне Слот иҷозат дод ки ӯро фурӯшанд ва аллакай 3 даста ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд: Барселона, Ювентус ва Ал-Наср. Диас яке аз бозингарони серхаридори бозори трансферӣ хоҳад буд. Вай то соли 2027 бо Ливерпул шартнома дорад ва арзиши ӯ тақрибан 85 миллион евроро ташкил медиҳад. Аммо суол ин аст ки ӯ ба куҷо меравад? Барселона ба як вингери нав ниёз дорад ки метавонад ҳамроҳи Рафина дар канори майдон бозӣ кунад. Мураббии нав Ханси Флик идеяи овардани Диасро хуш пазируфтааст ва роҳбарияти клуб аз ҷумла Деку ва Лапорта қаблан ҳам ба ӯ таваҷҷӯҳ доштанд. Аммо барои гирифтани ӯ рақобат зиёд аст. Ал-Наср мехоҳад ӯро ба дастаи худ даъват кунад ва ҳамроҳ бо Криштиану Роналдо ва ҳамватани худ Ҷон Дуран дар хатти ҳамла бозӣ кунад. Дар Арабистони Саудӣ ӯ метавонад шартномаи калон гирад, аммо оё мехоҳад ки аз футболи аврупоӣ зуд равад? Варианти дигар Ювентус. Мураббии даста Тиаго Мота Диасро як бозингари мувофиқ барои тактики худ медонад. Юве мехоҳад ҳамлаи худро тақвият диҳад ва бозингари колумбӣ метавонад ба онҳо кӯмак кунад. Ҳоло ҳамаи чиз аз худи Диас вобаста аст. ӯро футбол ва рақобат бештар ҷалб мекунад ё пул ва зиндагии бароҳат дар Саудӣ? Боз як ҳикояи ҷолиби трансферӣ. Луис Диас Ливерпулро тарк мекунад ва барои ӯ 3 интихоб аст: Барселона, Ювентус ва Арабистони Саудӣ. Ин як интихоби маъмулӣ барои футболбозон аст. Байни клуби бузург, даста бо ояндаи номаълум ва маблағи калон. Агар Барселонаро гирем, ҳамаи чиз равшан аст. Флик бозингари хуби канории майдон мехоҳад ва Диас метавонад ҳам бо Рафина рақобат кунад, ҳам дар тарафи чапи ҳамла бозӣ намояд. Вале мушкил ин аст ки Барса пули кофӣ надорад. Агар Ливерпул 85 миллион евро талаб кунад, ин харид барои Каталониё хеле душвор мешавад. Ювентус бошад дар марҳилаи тағйирёбӣ қарор дорад. Тиаго Мота мехоҳад ҳамлаи дастаашро пурқувват кунад ва Диас метавонад барои онҳо бозингари муҳим бошад. Вале савол ин аст: Юве оё метавонад ба сатҳи пешинаи худ баргардад? Ва варианти охирин Арабистони Саудӣ. Маълум аст ки он ҷо пули зиёд аст. Бозӣ бо Криштиану Роналдо ва ҳамватани ӯ Ҷон Дуран мумкин аст ҷолиб бошад. Вале суоли асосӣ
асосӣ ин аст: оё Луис Диас мехоҳад ки ҳоло футболи Аврупоро тарк кунад ва ба як чемпионати сустар равад? ҳамин тавр интихоби ӯ хеле мушкил аст. Дар Барса ӯ метавонад дар яке аз бузургтарин дастаҳои ҷаҳон бозӣ кунад, вале бо мушкилоти молиявии клуб рӯбарӯ мешавад. Дар Ювентус метавонад бозингари асосӣ бошад, аммо кафолати трофеиҳо нест. Дар Арабистони Саудӣ бошад, пули зиёд мегирад, вале футболбози сатҳи олӣ боқӣ мемонад. Инро танҳо вақт нишон медиҳад. Неймар мехоҳад ба Аврупо баргардад. Баъди нокомии худ дар Арабистони Саудӣ ва ҷароҳатҳои ҷиддӣ ӯ ба Сантус баргашт то ба ҳолати хуб расад, вале ҳадафи асосии ӯ Бразилия нест. Орзуи ӯ боз як бори дигар либоси Барселонаро пӯшидан ва бозии охирини бузургро дар он ҷо анҷом додан аст. Аммо биёед фикр кунем, оё чунин баргашт мумкин аст? Неймар чӣ метавонад ба Барселонаи ҳозира диҳад ва муҳимтар аз ҳама, оё худаш ба ин ниёз дорад ва оё Барса ба ӯ ниёз дорад? Неймар аллакай 33 сола аст, суръаташ коҳиш ёфтааст, дриблингаш пас аз ҷароҳатҳо заиф шудааст ва ҳатто дар авҷи карьераш самаранокии баланди зарбаҳо надошт. Барселонаи ҳозира бо сабқи тез, рост ба ҳуҷум ва бо фишори баланд бозӣ мекунад. Неймар бошад ҳеҷ гоҳ дар мудофиа ва фишор фаъол набуд. Албатта ӯ то ҳол метавонад ба ҳамдастагонаш пасҳои хуб диҳад, вале ин кофист? Бо сину соли баланд, мушкилоти ҷисмонӣ ва таърихи ҷароҳатҳои зиёд, эҳтимол ӯ танҳо як бозингари ивазкунанда шавад. Лапорта бошад барои ӯ маблағи зиёд намедиҳад, чун медонад ки хавфи калон дорад. Агар на Барса, пас куҷо? Ба ПСЖ ӯро намегиранд. Дар Англия на ном дорад, на дӯстони таъсиргузор. Дар Бундеслига ҳам имконияти зиёд надорад. Танҳо шояд Милан, агар Леау дастаро тарк кунад, ба ӯ таваҷҷӯҳ намояд, вале имкониятҳояш дар Аврупо хеле каманд. Дар натиҷа Неймар ба ҳолате раст ки Аврупо барои ӯ дарҳоро баст. Ӯ ҳамеша барои пул кор кардан бозӣ мекард, вале ҳоло мебинад ки касе дигар ба ӯ ниёз надорад. Ин ба ҳолати Хамес Родригес монанд аст, ки пас аз Копа Америка фикр мекард ки ҳоло ҳам метавонад дар Аврупо бозӣ кунад, вале дар асл имконият надошт. Неймар орзу дорад ба Барселона баргардад, вале орзу кардан осон аст. Савол ин аст ки оё ӯ дар ҳақиқат метавонад боз ба сатҳи баланди футбол баргардад? Ман намедонам ки Неймар барои Барсаи ҳозира чӣ дода метавонад. Бозии тез ва ҳамлаи рост? На, ин дигар дар бораи вингери 33 сола нест, ки пас аз чанд ҷароҳати вазнин бозӣ мекунад. Ҳатто дар авҷи карьераш самаронокии зарбояш он қадар хуб набуд. Ҳоло бошад бозам бадтар шудааст. Дриблинг? Баъд аз ин қадар ҷароҳат дигар намешавад гуфт ки ҳоло ҳам мисли пешина аст. Бале, ӯ пасҳои хуб медиҳад, вале ҳамин тамом. Вале камбудиё зиёданд. Масалан, фишори баланд ки асоси тактикаи флик мебошад. Чӣ тавр ӯ дар ин система ҷой мегирад? Вақте ки ҷавонон сахт меҳнат мекунад, Неймар ки одатан онро дӯст намедорад, чӣ кор хоҳад кард? Максимум як бозингари ивазкунанда мешавад ва ҳатто он ҳам бо маоши кам. Лапорта ба ӯ пул намедиҳад, ҳатто ба андозаи Ферран Торрес. Вале ба худаш ин лозим аст? Бозӣ кардан дар чунин дастаҳо бо Бетис дар паҳлӯи Антони. Бар ПСЖ дигар бар намегардад. Дар Англия ҳеҷ кас ба ӯ ниёз надорад, дар Олмон ҳам. Танҳо агар Милан, агар Леау аз даста равад, шояд ба ӯ таваҷҷӯҳ кунанд. Вале дар маҷмӯъ ҳеҷ роҳе барои ӯ дар Аврупо намондааст. Ҳамин тавр касе ки ҳамеша барои пул кор кардан мекӯшид ва карьерашро қурбон кард, акнун мебинад ки ҳеҷ кас ӯро намехоҳад. Вақте ки ӯ фикр кард ки метавонад ба Аврупо баргардад, дар асл фаҳмид ки он ҷо дигар ҷойӣ надорад. Ба Барса ӯ мехоҳад? Орзу кардан зарар надорад, вале футболбозони сатҳи олӣ дар Аврупо интизори ӯ нестанд. Ба ҳамин тамом боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.